ма биҳишт мерам. Одамоере ки ман киштам ғуломои ман мешаванд. ман номехма шумо дар фош намекунам. барои оне ки шумо одамоеро айба мегиред ки баъди марги ман ғуломи ман мешаванд. ҳамада салому алайкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Шарипов Муҳаммад. имрӯз гап мезанем дар бораи одамкишие ки ура то ҳозира ёфтагӣ нестанд ва ҳатто шахсияташ маълум нест. ба он нигоҳ накарда ки ӯ ҳамкорӣ мекард бо рӯзноманигорову полисейскиё, яъне чӣ хел ҳамкорӣ. ҳозир дар видео ҳамаша мефаҳмед. яъне ки видео дар бораи Zodiac мешавад. дар ин бораам бисёр шумо хоҳиш кардем. асобина дар бораи знаки 340 мо гап мезанем. дар бораи ин одам мешавад ки чандин та видео кни и вобастагӣ аз шумо мекунад. агар ҳамин видео 2000 лайк гирифт, дальше мо снимат мекунем. нагирифт, рубрикаи Zodiac парид рафт, ҳисоб кунед. пеш аз видеоро сар кардан, ба ссилкаи дар комментария буда бигзарен, регистратсия кунед. шумо метавонед ки дар бурди любой ҷанговару бозингар сум кор кунед. агар бо он шарте ки ӯ гадат карда бутонед ки дар ҳамин бои пешинашон ё ки дар бозӣ дар пеш истода кадом даста ё кадом ҷанговар ғолиб мешавад. фаромӯш накунед промокода истифода барен. промокод ба ҳамин ссилка кор мекунад. шумо метавонед бонус ба даст биёрен ва ин бонусам бимонем бозӣ кунед. ва пеш аз дар бораи историяи жутки нақл кардан, ман шуморо дар бораи як чанд факто дар бораи Америка мегӯм ки ин факто камтар таби шуморо болида мекунад. хотя ин фактора дар охир мегуфтем барои ки таби шумо вайрон мешавад. но хема дар аввал мегӯм ша. дар Айдахо запрещено ки моҳӣ қапӣ кунӣ дар вақте ки дар штыр суворӣ. Да что ты, черт побери, такое несешь? Челака, то есть шитр вроде допустения мои капи. В общем, хайтам хит кардем бардор. Ва ягон хабарои интересни бардор шумо дар бораи Америка ё ки ягон ҷои дига бидонен, дар комментария бинависен. Нет. ва касе ки намедонам мехоҳад ки барава Америка ай худаш хабарои интересниро дар ҳамун ҷо ягон чиро бина, шумо шанси рафтан дорем бардоро. дар Америка як чанд категорияи виза кушода шудагиай, яъне ки шумо метавонед равен. барои маълум кардан ки оё ҳам категориҳое ки кушода шудагиай барои шумо туғрӣ мегирад ё ин ки не, ба WhatsApp ки дар болои экран дестен шумо метавонед ки ба алоқа бироен ва консултатсия бигзарен, аниқ кинед. ва барои одамое ки процесси коришон барои гирифтани виза тайёр кардан сар шуда боша, фаромӯш накунед дар описания Telegram канал ҳастад. дар уҷа ҳам ҳатман обуна бошен. дар уҷа хабарои нав дар бораи процесси кории шумо ё ки ягон навигари ягон тағйирот кишид, ҳатман дар ҳамуҷа опубликоват мешавад. аи WhatsApp барои один ва один қатъи одаме ки кори шуморо пеш мебарад суҳбат карданай. Zodiac ин лақаби астае ки ин маньяк ба худаш гузоштагиа. Zodiac яъне ки ин маньяк ба куштор оғоз мекунад аз декабри соли 1968 то ноябри соли 1969. ба гуфти худи маньяк, одамое ки ӯ куштагиай шуморашон ба 37 мераса. аз следователо боша боварӣ доранд танҳо дар 7 ҳолат. мумкин барои оне дар 7 ҳолат танҳо боварӣ доранд, барои оне ки танҳо 7 ҳолат шаво тавонистанд ошкор кунанд. ӯ 7 ҳолате ки следователо ошкор кардагианд, дар ин ҷа зери ҳамлаи ин маньяк қарор гирифтагиан 4 марду 3 зан. ин ҷабрдидора синни солашон аз 19 то 39 буд. 7 каси ино мембран, диташ метавонад ки бигреза. камтар маълумот дар бораи шахсияти одам. бале мо номиро гуфта наметавонем, не ки метавонем бигем ки чӣ корае. намуди кораш серийный убийца. территорияе ки ӯ корша пеш мебурд Северная Калифорния ва Сан Франсиско. шахсияти ин одам то ҳозира маълум нест. Zodiac яъне ки лақабша худаш дар худаш гузоштагиай ва ба ҳамин лақаб имзо мекард хатоеро ки ба газетаҳои номӣ роӣ мекард бо таҳдид. Zodiac 17 нома роӣ кардагиай дар местни газетаҳо ки баъзеи номаҳо доказательствои куштороша доштанд, а баъзеш боша криптограмма. пеш аз давом додан мефаҳмонем ки криптограмма чие. криптограмма бародаро оддӣ када агар гап занем, номае ки зашифрованияе, ура ҳар кас хонда наметавонад. символа иероглифа ҳам хеле чизо қат навишта шудагиа ва ҳарфҳо дар ҷои хичон неста. вале бо далшида гадаи бораш гап мезанем. обши 4 криптограмма буд. 2 калон, 2 майда. ва и криптограммаҳо ном доранд Z418, Z340, Z13 ва Z32. чӣ хеле ки аллакай шумо фаҳмиден ҳарфи Z и Zodiac рақам боша количествои символое ки дар криптограмма қарор дорад. мисол мегирем Z408, Z Zodiac ва 408 символай дар ҳамин нома. Z32 та ҳарфай дар ҳамин нома метавонен ҳисоб кунед. то имрӯза танҳо якта криптограммаи ӯра
расшифровать кардаган, яъне ки хонда тавонистагиян. И ай ҳама калониша Z408 дуюмша то ҳозира баҳс рафтаиста дар бораш. Мисли мондагиёшонам Z32 13. Нигоҳ накарда ба ин қадар старани, ба ин қадар ҳаракати учёниё, полисейскиё ва дигар одамое ки дар ҳамин сохторо кор доранд, ҳар чори криптограммаи амира расшифровать карда намешавад. Не ки як муаллими оддии мактаб метавонад ки калонша расшифровать кунад, бихуна. Ва ира ё чӣ хел расшифровать мекунанд? Ё гуфта кира дар назар дорам ки ҳамин муаллим ҳамроҳи занаш мекунад, вақте ки ӯво ҳамин символора дар як газета мебинанд ва сиршафош мекунанд, метавонанд хонда. Ҳавози боша бародаро, агар шумода интересни боша, мехонем ки ҳамин криптограммаи якумаш чӣ маъно дорад, дар инҷа чӣ навишта шудагиа. Ё ки нахонем, интересно нест. Албатта ки интересно, гӯш мекунем чӣ мега дар инҷаи. И криптограммаи 31 июли соли 1969 ва 8 август аз тарафи Дональд Хард расшифровать шудагиа. Ман одаморо киштана дӯст медорам, барое ки хеле аҷиба. Аз шикоре ки дар ҷангал мекунӣ аз удам аҷибтар аст. Барои оне ки одамизод и аз ҳама ҳайвони даҳшатнок ба ҳисоб меравад. Киштор барои ман ҳалват меорад, аз корҳои ҷинсидам хубтар аст. Вақте ки ман мемирам, ман беҳишт мерам, одамоере ки ман киштам ғуломои ман мешаванд. Ман номи хама шумо дар фош намекунам, барои оне ки шумо одамоеро айба мегиред ки баъди марги ман ғуломи ман мешаванд. Бале, дар ин криптограмма ягон намёк ва номи хидизадяк, номи аслиш набуд. Барои ҳамин хотир на он қадар хушҳол кард следователора. Ва савол дар инҷа ба миён меяд ки криптограммаҳои дигариша чӣ хел расшифровать кунем. Барои мегардем нигоҳ мекунем криптограммаи якума. Яъне ки худи ҳамин криптограмма чӣ хел сохта шудагиа. Галафонический замена меган, яъне ки чӣ маъне дорад? Як чанд символ одновременно метавонад ки ба як ҳарф алоқамандӣ дошта бошад. Яъне чӣ хел? Круги сияи калон ва ҳарфи калони H англисӣ, ҳарди символо маънои ҳарфи T англисиро доранд. Ана ки дар инҷа шумода савол ба миён меояд ки бале криптограмма якумша расшифровать кардан, тарзи расшифровкашам уже фаҳмидан, а чӣ ба намешавад ки ба ҳамин схема сетаи мондагиша расшифровать кунем? Не, бародаро. Зодиак тупой набуд. Вақте ки агар ки ӯ тупой мебуд, и криптограмма қатъиан одаморо девона намекард. Барои нам гапзанӣ. Остальни криптограммаҳо символи нав доранд, символое ки дар криптограмма якум нест. То есть ки уже ӯ догадаться кардагие ки агар ки случаво якча хонда тонистанам ҳамагар, чиқе ки шумо дидин даже страховка дорад ки номаш нест дар ҳамин якумшам. Ишам фикр кардагие ки агар ки якумша хонда бутонанам ҳам ба ҳамин методи якум остальниша нахонам, бо остальниш дам меҳнат кунам. ҳастай бародаро махсус дешифровщик меган, одамое ки расшифровать мекунанд ягон чизое ки запароления ё ки криптограммаҳоро. Аз Массачусетс як тами хел одам ҳастай, ӯ ҳаракат мекунад ки расшифровать кунад дуюм криптограммаша. Ба як гуфтае ки Z340 ӯ тонист ки фош кунад. Агар ки ба переводи ӯ бовар кунем, переводи ӯ ина ҳамихелае. И просто набор словай, просто калима. Убит себя, то есть ки киштан, мара, доктор, ёрӣ диҳед, ба ман, худам, газовая камера, аймо, рӯзо, саволо, тавоноиҳо, им ҳар як, бедор шидан, лаҳза, ма, зинда, аз ман. Вот остальни дигар мисол ира намешавад ки бигем ки вот разгадания барои оне ки и бояд хел набоша, и бояд маъно дошта боша. Ва дар охир чӣ хеле ки шумо мебинед, дар инҷа гӯё гуфтагие ки номи ман Ли Аллена. А дар якум криптограммаш гуфтаг буд ки ман нома ҳеҷ вақт намегӯм. Ва иам як доказати дига, як чизи дига доказат мекунад ки переводи и одам нодурустай. Барои чӣ? Ли Аллен и одаме ҳастай, бале ҳамин хеле одам ҳастай ки полисейскиё гумонбар кардагӣ биданша пешакӣ як бори дига. Ва ай ҳама да гумонбари калон дар спискаи полисейскиё мерафт дар ҳамин кори задияк. Ман фикр мекунам именно ҳамин переводчик ҳамира дида ҳамин хел кардагия. Типа совпадение шава. Биган о действительно тонисти. Иша учитывать накардае ки дар якумаш гуфтагӣ буд ки ман намегӯм. Баъзе следователҳо ҳатто гуфтанд ки ҳусни хати
Алин монандӣ мекунад ба ҳизни хати одаме ки нома рой мекард ба газетаҳо. Баъзеёш мегуфтанд не, тамоман монандӣ надорад почерку. ҳатто як ҷабрдидае ки аз дасти Зодиак зинда мондагӣ буд, вақте Алина мебина мегаи ҳамуай. Бале ҳозир бисёрии шумо фаҳмидем ки агар ин қадар доказательство дар баъзе ҷоҳо мебуд, одама рост мебурдан, маҳкам мекардан, дига намекуфтанд. Не ки дар ин ҳолат не. вақте ки следство мерафт, рӯзи 26 августи соли 1992 аз бемории гурдаву дил Ли Алин дар квартираи худаш вафот мекунад. вақте ки полисейскӣ меоянд мурдаша мебинанд, дар назди ҷасади ӯ принтер буд ки ӯ печат карда истода буд розигира дар полиграфия. ишам ногуфта намонад ки постоянно Алин мегуфт ки ӯ Зодиак нест ва ҳатто дар квартираи ӯ ҳам ягон намуд доказательства ёфта нашида буд ки бугӯе ки ӯ Зодиак аст. ва ба ғайр аз ин изи дасти Алин бо изи дасте ки дар ҷои преступление мондагӣ буд аз тарафи Зодиак, ягон грамм совпадат намекарданиш дариш. албатта ки аналитикои ФБР кори лайпера короче ҳами одаме ки нами расшифровчикай қадр накардан, яъне ки хай нодуруст буд охир корш. ва ҳамчунин соли 1970 нависанда Роберт Грейсменам китоб менависад бо номи Зодиак, ки дар оҷа способи расшифроват кардани худша нишон медиҳад. ва то ҳозира ягонта аз переводо дуруст ҳисобида намешавад. 3 апрели соли 2020 дар интернет хабар меояд ки российские специалисто криптографо тонистанд ки ба ёрдами Яндекс переводчик перевод кунанд криптографияи Зодиака. ва ҳатто пост опубликоват мекунанд бо криптограмма ва переводи ӯра. Яндекс переводчик, агар шумо бидонем бародаро, не толка вот криптографияи Зодиака, обычный чира бихоҳем дар онҷа перевод кардан, я бо шумо бинависем ки чӣ хеле перевод мекунад. Не ки вақте ки описанияи ҳамин сайтира ки опубликоват кардагияи криптографияра, описанияш агар бихоҳем, дар онҷа нишон доштагия ки сайт прикол мекунад просто. ва именно вот барои через Яндекс переводчик перевод кардем гуфта, ҳаминҷа уже понятно буд ки прикол кардастем. барое ки именно Яндекс переводчик вот чӣ хеле шуморо фаҳмонам, вот мисли маълими ягон забонҳои хориҷие ки забони хориҷира чӣ хеле ки дар як видеош ташриф мега медонам ку чанд забон медонам, мега хо медонам ҳам хеле забонҳо ҳастаю, но переводчано медонам. Яндекс переводчик қариб ки мисли ҳам хеле маълимай. марҳамат бародаро, ма криптографияҳои ҳамин одама дар рӯи экран мемонам, агар ки шумо битонед расшифроват карда и медонед як сенсатсия мешавад. марҳамат скриншот кунед, видеоро поделиться кунед ягон ҷуроҳатонда, мумкин ӯ битонад. моҳи май соли 2018 департаменти полисияи Валеха эълон кард ки мехоҳад ДНК-и Зодиака аз обратни, яъне ки айпишти ҳамин номаҳое ки ӯ рой кардагия бигиранд. яъне ки дар ин писмоҳо, дар ҳамин номаҳо махсус маркае ҳастанд ки ӯ кле мешавад дар пушти ҳам коғаз ва ӯ мехоҳанд ки ба технологияи нави замонаи нав аз тарафи ҳамун кле анализи ДНК-ра бигиранд. мисол дар вақти отклеит карда часпонда мумкин даст часпилегӣ бошад ё ки мисол ягон туф карда бошад. умедвори сахтанд ки ира меқапем, хатиби шахсиятша маълум мекунем. бародаро, дар комментария бинависед дальше продолжать кунем именно ҳамин темаро. дар шумо интересни аста ё ин ки неста? агар ки интересни боша, значит шумо то ҳаминҷаша тамошо кардагиед. дар комментария бинависед бале, дальше интизорем. агарам хеб боша мекунем ва асобина 2000 лайк агар ҳамин гирифт ҳамин видео, ман мефаҳмам ки значит шумо да интересная тема, ман метавонам дальше информация ҷамъ кунам дар ин бора. не ки нашавад, значит да шумо неинтересна. мегзарем бо ягон темаи дига мекунем баъд. ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.